Ассалому алайкум, ман Хаджибаева Зарина, директор компании Faberlic. ба ҳама он касоне ки ин видеороликро дар айни ҳол тамошо кардисуданд бурдбориҳо ва барори корро хоҳонам. имрӯзаи мавзӯи мо ин чӣ гуна заказ кардан бо воситаи приложение Faberlic 3.0. барои ин мегузарем ба приложение. ҳангоми гузаштан дар ин ҷо дар боло бояд ки фамилияи номи шумо ва регистратсиони номи шумо бояд ки бошад. баъд мегузарем як намуди заказ кардан бо воситаи каталог. ҳангоми каталогро дар поён нуқтаи каталоги ҳаст. мана чӣ ки дар ин ҷо дидосед каталоги дар айни ҳол действующий ин каталоги 10 ки он аз 10 июл то 30 июл давом мекунад. ҳангоми пахш кардан дар ин ҷо дар поён ин намуд шумо метавонед страницаи каталогро дигар кунед ва мехоҳед агар масалан шумо ба охираш гузаред, албатта бо воситаи манамин нуқта шумо метавонед ба дигар страницаҳои каталог гузаред. анакунун вақте ки ба шумо ин маҳсулот маъқул шуд, шумо метавонед дар поён чӣ ки дидосед сумка монанд нуқта ҳаст, пахш мекунед. ҳангоми пахш кардан дар ин ҷо маҳсулот ва инчунин нархи он, нархи со скидкой ва нархи каталог дар ин ҷо маълум шуда истодааст. агар ҳамин маҳсулот ба шумо маъқул шуд, албатта дар боло, дар тарафи дасти рост дар боло корзина ҳаст. ҳамон корзинаро зер мекунем ва ҳангоми зер кардан чӣ ки дидосед дар ин ҷо сурхакча пайдо шуд, галочка. ин маҳсулоте ки шумо дар ин ҷо галочка мондагитон ба корзини шумо мегузарад. анакунун онро месанҷем. корзина чӣ ки дидосед, ҳозир он ки мо дар корзина ба корзина дохил кардем, зубная паста ва дуюм намуди зубной паста дохил шуд ба корзини мо. мегузарем боз ба каталог. смотреть каталогро пахш мекунед. боз дар ин ҷо нишон доша ҳамон странице ки мо баромада будем. шумо метавонед онро ба тарафи дасти рост ҳамчун чӣ гуна китоб варақ мезанед, ҳамин монанд варақ занед. дар ин ҷо новинкаҳо ҳаст. ягон аз новинкаҳо ба шумо маъқул шуд, масалан ба шумо маъқул шуд шампунь, нигоҳ мекунед. дар ин ҷо корзина ҳаст, корзина. дар ин ҷо сумка монанд анакунун пахш мекунед. чӣ ки досед он ки дар сурат буд, анакунун ҳамааш баромад. нархи со скидкой, нархи каталог. шумо ва он чиз якуме маротиба мехоҳед аввал бинед маҳсулот чӣ гуна аст. пахш мекунед ҳамин маҳсулотро. ҳангоми пахш кардан суратҳои маҳсулот чӣ ки дидосед пайдо мешавад. дар ин ҷо номи маҳсулот, нархи каталог бо ранги сиёҳ, нархи шумо бо скидка бо ранги сурх ва продукти оиди маҳсулот, он ки дар бораш, яъне аз чӣ сохта шудааст, барои чӣ сохта шудааст, дар ин ҷо нишон дода шудааст. дар ин ҷо декларатсия соответствий, чунки ҳар як давлат декларатсияи соответствий худ дорад. анакунун составашро дида метавонед. дар ин ҷо бо лотини нависта шудагӣ составаш. шумо метавонед как применять, яъне чӣ гуна истифода бурданаш лозим аст, ин маҳсулотро дида метавонед. инчунин маҳсулота отзиваш, яъне он одамоне ки аллакай бо ин маҳсулот кор карда, истифода бурда, фикри худро оиди ин маҳсулот аллакай навистаанд. шумо метавонед бинед ва агар ба шумо отзив, состав ва инчунин оиди ҳамин маҳсулот маълумот маъқул шуд, метавонед
онро, яъне дар инҷо чӣ ки дӯстед сурх карда в корзину добавить кунед, яъне ҳангоми в корзинаро пахш кардан ман ин намуд дар инҷо ҳам аллакай загрузка рафта истодааст, мана в корзину галочка пайдо мешавад, яъне он чиз ба корзини мо ворид шуд. Анакунун вақте ки ба поён мефароед, ба поён инчунин с чем сочетать, яъне ҳамин маҳсулотро метавонед бо кадом маҳсулотҳои дигар монандҳои ҳамин серияи маҳсулотро аз инҷо дида метавонед. Мегузарем он чи ки ба мо лозим аст, мо дидем, ба корзина мегузарем ҳамаи он маҳсулоте ки мо бо воситаи каталог дида ба корзини худ ворид кардем, ба корзина дохил шуд, камтар загрузка рафта истодааст, аз ҳисоби он ки интернет скоросташ суст аст. Баъд инро ман ин маҳсулотро ман пеша ки аллакай добавить карда мондаги будам. Баъд мегузаред продолжить. Ҳангоми продолжит кардан мани дуюм страница кушода мешавад. Дуюм страница номаш акции мебошад, мана акции. Дар инҷо метавонед ваш бонус за покупки, яъне ҳангоми харид кардан бо нархи зиёда аз 75 сомон ман ин намуд скидкаҳо. Масалан, шумо метавонед любой пробник для стирки бо нархи арзон нисбати каталог харидорӣ кунед. ин страница дар аксионный, яъне страница аксионный шуда мешавад. Анакнун крем для ног бо нархи арзон, пудра для лица бо нархи арзон. Ҳангоми харидорӣ кардан бо зиёда аз 75 сомон, масалан якум страница агар масалан шумо ҳамин сумовани 45 сомон ба ё ки 35 сомон ба харид карда бошед, ин маҳсулот шумо бо нархи қимат меояд. Ҳангоми зиёда аз 75 сомон харид кардан шумо ҳамин маҳсулот бо нархи 50 сомон дар каталоги даҳум омада истодааст. Анакнун ман маҳсулотро ҳам мебинед кадомаш нархаш ва инчунин составаш, отзываш вақте ки ба шумо хонда дидед маъқул шуд, метавонед онро в корзину гуфта, мана в корзину ҳангоми агар масалан шумо мехоҳед ман чӣ ки инҷо гуфтааст, мана шумо метавонед вибрана якта то 3 миқдор шумо метавонед гирифта тонед, яъне аз ин зиёд гирифта наметавонед. Масалан шумо агар 75 нею масалан 50 карда заказ кардагӣ бошед, 2 гирифта метавонед. 215 сомон бошад, агар 3 гирифта метавонед. Бинобар ҳамин ҳар як 75 сомон ба якта миқдор ҳамин ултратонкии карандаш шумо ва арзон мефарояд. Миқдорашро шумо метавонед зиёд кунед, миқдорашро шумо метавонед кам кунед. Бинобар ҳамин дар инҷо шумо миқдорашро бо воситаи аломати ҷамъ ва аломати тарҳ метавонед ё зиёд ё кам кунед. Баъд мебароем дар инҷо распродажо ҳаст, чӣ ки дидостед коллексияҳои зиёд мо дорем. ҳамаи намуди маҳсулотҳо метавонед ҳамаи намуди либосҳоро бинед, агар маъқул бошад в корзину, агар фикратон дигар шуд минус аллакай шумо онро удалит мекунед. мана чӣ ки дидостед дар айни ҳол дар каталоги даҳум ҳангоми харидорӣ кардан бо нархи зиёда аз 150 сомон шумо ман ин намуд купон дода мешавад ки онро шумо метавонед дар каталоги аллакай даҳум ё 11 ки дар инҷо нишон дода шудааст истифода баред. чӣ ки ман дидостед дар инҷо худаш первый заказатон ба агар каталог нав бошад, агар мана инҷанда ҳаст, мана метавонед онро удалит кунед, метавонед онро монед, яъне шумо зиёда аз якто гирифта наметавонед. Лекин баъд ана чӣ ки дидостед он чӣ ки маҳсулот мо добавит кардем ҳамаш дар инҷо ҳаст, ҳамаш маъқул шуд. баъд нуқтаи продолжит, ҳангоми продолжитро пахш кардан ман намуд окно мебарояд ва дар инҷо мана ҳамин он чӣ ки мо добавит кардем боз як миқдороти ба метавонед онро санҷед, бинед. Мана он чӣ ки мо добавит кардем дар инҷо ҳаст. Миқдори бал, чунки бал чи аст? Бал ин ҳамин суме ки мо добавит кардем ба бал гардонда мешавад. Ҳар як 8 сомона мо 1 бал
ҳамин бал бо воситаи ҳамин баламо мо метавонем маош гирем. Анакнун миқдори мани продукте ки дар инҷо ҳаст 10 штук, яъне 10 то продукт гирифтем ва миқдори ҳамин қадар маҳсулоти мо 1 килою 300 граммро ташкил кард. Анакнун чӣ кар ки дидосе дар инҷо цена каталога 261 сомон. Ваша цена манамин чиз са скидка чӣ кар ки дидосед зиёда аз 67 сомон ба фикрам ман ба яъне экономия шудааст аз ҳисоби он ки ман харидорӣ мекунам ва зиёда аз 150 регистратсия шудагӣ. Инчунин ман ба 261 сомонӣ ба нархи 195 сомон омада истодааст. Чӣ кар ки досед аллакай ҳантагии 65 сомон зиёда ман аллакай фоида аз ҳисоби регистратсия ва лични онлайн магазин доштаам фоида гирифта истодам. Оплата доставка маҳсулот аз ҳисоби он ки аз Россия ба мо расонда мешавад ба шаҳри Хуҷанд ҳамагӣ 6 сомона 84 дирам, яъне доставкаш хело арзон. Масалан дохили шаҳри Хуҷанд ба доставка аз ҳамин як нуқта ба нуқтаи дигар худаш 10 сомон. Ин маҳсулот аз Россия меояд, ҳамагӣ доставкаш то Хуҷанда 6 сомона 84 дирам ҳангоми харидорӣ кардан бо нархи 195 сомон басӣ кардааст. Скидка списана чӣ кар ки дидостед аз ҳисоби он ки ман маош мегирам, яъне компания 60% ҳамин закази манро худаш оплата кардааст аз маоши ман ва ҳамагӣ ман 75 сомону 30 дирам медиҳаму халос. Ҳамин тавр шумо ҳам дар оянда кор карда метавонед ба маош бароед, метавонед са скидка харидорӣ кунед ва ҳама вақт ҳангоми харидорӣ кардан компания ба ҳама клиенту консултантои худ скидка тақдим мекунад. Бинобар ҳамин ҳамаи он касоне ки мехоҳанд ҳамин намуд онлайн магазин дошта бошанд метавонед ба поён ман ссилка мегузорам, гузаред ва нависед ва худ ҳам соҳиби онлайн магазин гардед. Агар ин видеоролик ба шумо маъқул шуд, албатта лайк монед ва ба ин канал подписатсия кунед. ҳангоми тамом кардани ва анҷом додани заказ инҷиро заказать пахш мекунем ва камтар интизор мешавем. чӣ кар ки досед дар инҷо мана закази мо қабул шуд ва ҳамин тавр шумоҳо ҳам метавонед закази худро оформить кунед. Ба ҳама рӯзи хуш ва барори корро хоҳонам.